Касал будем, касал. Худован амара шифобта касалиора. Достони азиз, метавонед саволтуна бите конкретно, метавонед саволтуна ҷавоб метам. Достони азиз, новогодни акция рафтеста, соли навида акция рафтеста. Каси 10 та билет гира, 12 та билет. Пешвай ихтилоф буд ки 10 та билет мегирфти, 1 та подарка, 2000 подарка. То соли навида, то 31-ма, то шаби 31-ма метавонед 10 та билет гирин, 10 та билет гирин, 2 та подарка. Дӯстони азиз, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Бо як бор дига мегумтон, шерои нар, ҳамватанои ма, балевшикои ма, раҳмати калон, шумо маро ҳам поддержка карден, вай карден. Ма ҳатман дастгирии шуморо ҳеҷ вақт аёд намебурам. Шуморо ба вай ҳамки рӯзда ки меорам ки ҳами бозира честно мезгаронам. Иншоллоҳ шумо шод бошед, дӯстони ман. Ма 10 та хона мондам. ҳамки фикр кардем соли гузаштае ки 2023 буд. мо фикр кардем ҳамки бозӣ аста, и аста, и аста. Не ки мо ҳатман бо фикр кардем ки 10 та квартира монем, 1 сол бозӣ ҳам бикаша куне ки 10 кас соҳиби хона шава, 2 та мошини бо конверти пулӣ, и ҳатман зур мешидайда. Дӯстони азиз, имрӯзда шукронаи Парвардигор билет хеле рафтагиай. Имрӯзпага ҳатман меброя. Имрӯзпага ҳатман билетои фурӯхтагии мо меброя. Хай як дастгирии дига кунед, худо хоҳа насиб боша, ҳамаш нағз мешавад. Бозии мо да 10 та хона, 1 та Land Cruiser 200-300 кадагия, 1 та RX 350, 10 та 100 дона пули конверти 500 сомона, 100 дона пули конверти 1000 сомона, 2 дона пули конверти 50000 сомона ва 1 дона пули шавҷоиза 100,000 сомона. Дӯстони, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Зинда бошед, саломат бошед, дар ҷое бошед, набошед. Салом алейкум. Айноми бачаи хумсангир, зинда бошед, бачаи хумсангир, зинда бошед. Ҳо, рафта будем хумсангир, рафта будем лимон, пимонотона нишонда. Хумсангир ҷои зурай, ҷои деҳқоное. Ами қирған ки бурои тарафи 5 бирай, ҳамаш деҳқонае. Фаҳмидистен? Зинда боши бародари азиз, беҳтарин гап нест. Раҳмати калон сера. Саломат бошед. Шумо ҳам саломат бошед ака. Дӯсти азиз, хай ихе бигирид, хай одамизотай касал мешавад, мазаш мегреза, як проблема дора, боиси збой шидагӣ буд, ин буд, ӯ буд, ӯ проблема. Хитон хай агар ини як хелоихе фикр мекунад ки кори ман осон боша ки 1-2 да бикунем, ӯ бихезем бирем, это неправильно. Салом алейкум. Холов Мирзо. Ва алейкум салом. Хай кори мо ҳам вай нестай ки бедаводав нест. Салом алейкум. Ай номи Шаҳринав бигир. Саломат бошед Шаҳринав. Зинда бошед, раҳмати калон, раҳмати калон. 1000 бор раҳмат шумода. 1000 бор раҳмати калон. Нархи билети мо 100 сомонае. Бо як бор дига гуфтестам, бозии мо да иштирок мекардагӣ 10 та квартира, 5 та ай шаҳри Бухтар, 5 таи дига ай шаҳри Душанбе, ай пойтахти зебои кишвари мо, республикаи мо. Зинда бошед, саломат бошед. Хуб, 100 та пули конверти 500 сомонае, 100 та пули конверти 1000 сомонае ва 2 дона пули конверти 50000 сомонае. 1 дона шоҷоизаш 100,000 сомонае пули конверти. Бозии гиф монда 150 куба мотоцикл Сузукиае, 10 дона телефонае.
Холов Мирзо, где шиди чанд вақт? Маза набуд, брат. Маза набуд. Вақт ки ҳами ячи меояд ку бойгарӣ ё бойгарӣ ё давлат не ки ай ҳами касал намонӣ, ҳами касал биёяд намепурса ай кадом тараф биём. Мазам гирехта буд. Ина шигрунаи Парвардигор, ина вастанавӣ чидем. Ина шигр. Тоҷиддин Шоев, зинда бошӣ бародари гап нест, саломат бошед. ҳамаш мешавад. Зинда бошед. Раҳмати калон, дӯстои азиз, раҳмати калон, раҳмати калон. Ба худо шумо ҳастед, шумо ҳастед. Инами шумо ҳастед, ман ҳастам. Раҳмати калон барои дастгиритон. Ман ҳаракат мекунам ки то воруху то помира бирам. Не ки бозии ма честно мезгара 50,000 дона количество билети ма честно мезгаронам ин бозира соҳиби 10 каса соҳиби хона мекунам ва 2 каса ҳамин чизе ки гуфтам ҳамин мошину пошину ҳамаша мекунам. Зинда бошед. Раҳмати калон барои бахшиш оз занг зада будан. Бахшиш. Дӯстони азиз, шерои нар, раҳмати калон барои дастгиритон. Беҳад раҳмат, беҳад. Дӯстони азиз, прямой эфирда оз касе дидеса, инами мара касе дидеса прямой эфирда. Ассалому алайкум. Бо як бор дига хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, раҳмати калон. Худованд мега шифот, шумодам шифот тия, худованд файзу баракаттон атия. Дӯстони азиз, бахшиш ин қадар набромадем. Ҳо бахшиш хай маза мегиреза, хай любой одам вай мешава. Тим боли ин қадар нерв дар кора, ин қадар фикр, ин қадар вай. Бахшиш ай шумо бахшиш ки дӯстони азиз хеле кор шид. Ягон вай нест. Ман ягон ҷо вай нашидам. Ман ҳамиҷам сайту кор кардастам, перезагрузка буд, озе ревизия рафтеста. Пас ай соли нав, рӯзи 31-м, не, пас ай соли нав не, рӯзи 31-м иншолло ман рӯзи бозира гап мезанем, ком рӯз мешава, мо ҳисоб мекунем, ревизия кардастем. Баъд дӯстони азиз, ҳозир ин новогодни скидка рафтеста. Касе 10 та билет бигирад, 12 та мегирад, 2 та падарка. Метавонен ба фурҷа билет бигирен. Дӯстони азиз, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Ягон савол бошад гап занем, ман гап занам. Бачаҳои қимсангир, ҳатман инами пас ай соли нав ман ҳаракат мегирам, ҳатман мерам. Як парники дар қимсангир доштаем ки банан мебиромада, ҳамура ҳатман мерам, сиёмка мекунам, мепартом. Зинда бошед. Бахшиш ман я 10 минута биромадам, пага иншолло ҳаракат мекунем ки бисёртар бирорам. Инстаграмда ҳам ҳастем, ҳама ҷода ҳастем, метавонем вай кунем. Телеграмда мебирояд, касе билет гирифтаги телеграмда мебирояд. Ҳатман пага телеграмда ҳамаи билетҳо вай мешава, мебирояд, ҳамаш чотки вай мешава. хитон билетҳои хитона бинед. Билетҳо ай ҳар ҷо рафтеста, ай як ҷо надистем. Дӯстони азиз, барое ки аралаш хушрӯ шава, хушрӯ то бихӯра, хушрӯ ҳама чи вай шава, ай ҳар ҷо дистем. Зинда бошед, саломат бошед. Шумо ҳастед, шумо ҳастед. Саломат бошед, зинда бошед. Дӯстони азиз, ҳозир связим безипай, худованд ҳаматона нигоҳбин бошад. Зинда бошед, саломат бошед.